Салом дунёи фонӣ эй ёри эй марафта, медонам яфтада худудаму махқули дилта, медони намета як фоиз меҳри додама, наё дигар баргашта дубора нарас қалба, и дилам пари дарда, шабон мушкилу сарда, чашмам косаи хун гашт, дурунам пари дарда, сурато даққи чоқам, шаво мебара хоҳам, медонам бепарвоӣ, ҳатто намекунӣ ёдам, назар кун то бар ҳолам, дар дилам ғаме дорам, бугӯ миёй намиёй, охӣ накун то хорам, шаҳромам ёдат кардам, хандаву нағмаота, чашмои кукита, хандаи тилогита, гапҳомам кун гӯш кун, бифаҳмай ҳоли зорам, шаби дароз бедорам, ба ёдат эҷод дорам, танҳо хонаи торику, болишташтаги сарам, шоҳидай ҳоли зорам, шоҳидай ҳоли зорам. ҳазори асадия шабара интизорам, хабар омад омадаси худора зора дорам, рафтанашра вайрон кӯрах наёва рафтанда чимаша ҷон магирӣ дори дастою дастолози наги ба тарс дорам, нарафтана чӯхӣ ба шӯхӣ насесо гузашта рафтана тира нахоста падарка бобо рафи биёра химорат биқапарва зорамени флодора хидмам тира намета дигае ки битавам таго годили лянати ба хотири тумета сартамонда боли таи поём мусафед кайфи дида болой пасад каши надуду сигаре дада промаз мегири рӯё чар сафед миён худро пушти хонад очад мегиф наметем карелева ин саид беисо байландукана худошоид